алейкум дӯстони азиз, роҳгузар ҳастам аз Истанбул. Айни ҳол дар масҷиди Беазиз қарор дорем. Дӯстони азиз, ҳавои имрӯз каме борони аст, аз ҳамин хотир овози борон ҳам меояд. Хуб, дӯстони азиз, дар ин видео дар бораи он мегӯем ки ҳадафи кушодани ман канал дар YouTube дар чист, яъне ки ин каналро барои чӣ кушодам. Хуб, дӯстони азиз, бори аввал вақте ки ман ба Туркия омадан хостам, сафари ман аз Анталия ба Истанбул мешуд. Хуб, бори аввал вақте ки меоям бисёри хатогиҳоро мекунам, бисёри зарарҳо мебинам. Аз ҷумла симкартае ки нархаш $15 аст, ман бо нархи $100 харидорӣ кардам. Боз омадам вақте ки бори аввал намедонам ки маош чӣ қадар аст, бояд дар куҷо чӣ хел кор кунам. Аз ҳамин хотир бо маоши хело кам, яъне ки $250 дар як моҳ ман дар инҷо кор кардам. Ин бароям хело зарар овард, яъне ки вақти ман беҳуда рафт, маблағи ман беҳуда рафт. Хуб, аз ҳамин хотир дӯстони азиз, пеш аз омадан вақте ки ман хостам ба Туркия сафар кунам, тамоми каналҳоро, тамоми ютубро, ҳам яндексро ҳам ҷустуҷӯ кардам. Албатта канале ки ҳамин гуна маълумотҳо дар бораи ҷои кор, нархи квартирао, нархи ҳуҷҷату дигар маълумотҳоро ки барои ман хело муҳим буд, ин гуна каналро ман ёфта натавонистам. Албатта баъзеян каналҳое буданд бо забони русӣ, он барои туристҳо буд. Ҳамон туристҳое ки бисёр омада як ҳафта меистанд, баъд мераванд. Онҳо барои онҳо ҷои кор ё ин ки квартира ҳеҷ дар кор нест, онҳо дар меҳмонхона меистанд, хароҷот мекунанд, мераванд. Хуб, аз ҳамин хотир дӯстони азиз, ман хостам ки ҳамин зарарҳое ки ман дидам дигар бародарони худамон набинанд. Шахсоне ки бори аввал ба Туркия омадан мехоҳанд, тамоми маълумотҳоро дар канали ман ёфта метавонанд. Чӣ дар бораи квартира бошад, чӣ дар бораи нархи маош, нарху навои хароҷотҳои рӯзмарра бошад, тамоми маълумотҳо дар канал ҳаст. Дӯстони азиз, аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки канали моро дастгирӣ кунед, то ин ки видеои нав барорем. Чӣ гуна маълумотҳоро дар канал дидан мехоҳед, яъне ки чӣ гуна видеоро дидан мехоҳед, дар комментарӣ нависед. Шахсоне ки бори аввал видеои моро дида истодаед, дар канал подписатсия кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, то видеои баъдина паноҳатон ба худо.